салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи намуд наметам. бародаро, шахсоне ки мехоҳанд ки дар YouTube сум кор кунанд, бас мо канали фурӯшӣ дорем, метавонед канали харидорӣ кунед, пешравӣ кунед. шахсоне ки мехоҳанд ки дар канал азоб накашанд, подписаться, ҳамхеле чизо накунанд, ҳамхеле бигиранд канали тайёраву видеоро партояд, сума кор кунанд, бас рақамҳои рӯи экран дар занг занед. Канали тайёри чотки қоидави дорем. Монетизация гирон, пин-код, подашоташ ҳам $1 дора. Фақат видеоро мепартоӣ, картаро мезанӣ, сума мегирӣ. Кадомида ҳамин хелира чи дар корай, канал дар корай, рақамҳои рӯи экран занг занед. Канал 2200 подписчик дора, пин-код дора, монетизацияш гирона, дашоташ $60 дора. Нархаш 35000. Кадомида ҳамин канал дар корай, рақамҳода занг занед, маслиҳат мекунем, каналро бигирен, пешравӣ кунед. Ва шахсоне ки мехоҳад канали камтар арзон боша, канал дорем бе пин-код, монетизацияш гирона зато, дашоташ ҳам пул дора. Канал 1240 подписчик дора, монетизацияш гирона, эфир, сабшества, қоидави, ягон хел каналҳои мо гуфтаги жалоб надора. Ҳамаш чотка кадага, нархаш 20000, фақат подписчикаш 1200 1240 та. Дута канал шид. Дига саволаро фақат дар WhatsApp метин, бо я чанд каналҳои дига ҳам дорем, маълумоти пурраро аз ба телефон гап мезанем. Лайка бимонен, подписация кунед дар канал ва пешравӣ кунед. YouTube ҳозир суми хуб додааст, метавонед аз YouTube сум кор кунед. Каналҳоро барои хариду фурӯш доду гирифт кардан ягон майда фикр накунед. Ягон канала мо дурӯғ накарда каналҳоро метем, қоидави оформ мекунем, дар телефонтон метем ба телефон. Ягон чи фикр накунед. Бо худованд ҳаматон нигоҳбон боша. Лайкоро мезанем. Тоҷикистон ба пеш.